Салом дӯстон, дар ин видео мо бозӣ мекунем ва пулкор мекунем. Силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Ва мо дар экран зер мекунем ва ина дар экран зер мекунем ва мода пул ё ки очко мегзарад. Ва ина ҳозир ман очко кор кардам. Дар баланси ман 62 сентай ва дар инҷа бо ҳолате мешавад ки пустое менависад, яъне холияи коробка, ягон чӣ надорад. Ва ҳамин хел мо бозӣ кардан мегирем, энергия дорад, аммо энергия ки буд чӣ, дига мо бозӣ кардан наметавонем. Бо метавонем ки пагаҳ бозӣ кунем. Ва ин ҳозир дар инҷа ина мо 23 сент ман ҳозир биридум, сабрата зер мекунем ва баланси ман 85 сент шид. Ва ҳамин хел бозӣ карда пул кор мекунем. Ва дар инҷа бошад мо метавонем пригласии друзей дора, мо метавонем дӯстонмон силкаро кунем ва вақте ва ё регистратсия кардам, мо метавонем ина копировать силка мекунем ва дар инҷа гуфтагиае ки силкаро тақсим кун бо дӯстот ва шумо энергия кор кунед. Энергияе ки барои бозӣ кардан дар кор ояд. Ва вақте регистратсия кардан энергия кор мекунед ва бозӣ кардан мегиред бе ягон мушкилӣ. Ва барои пул гирифтан атазвата зер мекунем ва дар инҷа нишон медиҳад ки чанд қадар пул кор кардед, баъд шумо метавонед пултонро бигиред. Ва минималкаш бошад $10. Ва ин атазвата зер мекунем ва инҷа нишон медиҳад ки мисол чанд қадар пул дорем. Ин ҳозир дар баланси ман 85 сентай ва дар инҷа гуфтагиае ки минималка $10. Шумо $10 кор кардед ва дар инҷа адреси кашлоки биткоинтона менависед ва $10 ки бошад, роӣ мекунед дар кашлоки биткоинтон пул мегзарад. Ва кашлоки биткоин, кашлоки Payer дошта бошед, кашлоки Payer биткоин аст, ҳаминҷа мегиред, дар инҷа мемонед ва пултонро мегиред. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.